Ассалому алайкум, духтарако, созен хубен, духтарако, материалҳои новинка омадай, анами хеле барашкаҳои гулдор, духтаро, качество бомба, духтарако. Нархошон 230 сомон нархи дона, касе оптовый мегира, бояд чи арзон мекунем. Инара светкоша мепартум, ай як лав биненда. Ина вавай ҳамаш, духтарако. Инам хеле бори навай, хулоса, духтаро, касе доставка дар кора, марҳамат, рақамҳои мо дар экран метонен нависен. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ доставка дорем, духтарако. Аҷоиб буд, хушрӯ. Бо як ранги дигар, ишам аҷоиб фасонак, духтарако. Ишам бинен чӣ хел хушрӯ, духтаро. Дута коричневый, иш тёмный, уш чи? Дута коричневый бида, духтаро, яташ торика, яташ пас аҳамият. Шумо як кадомеше ки выбор мекунед, скриншот карда рӯй кунед дар ватсапи ман, заказама қабул карда, доставкатона равон мекунам. Ами қаранга айён тамом шуд? Духтарако, материала бинен, ранги комбахти 1000 сомонай. Аҷоибот фасон. Духтаро, де хушро гирад. Нархи ёрам ҳамчунин 230 сомон нархи донаҳай, касе оптовый мегира, бояд чи арзон мекунам, доставка низ дорем, духтарако. Ҳайсои бехобии овоз гапон печидаи рафтестай ки ана. Диден, духтаро, материала такша бинен чӣ хушрӯ акай. 230 сомон. Сирхша бинен чӣ хушрӯ, духтаро. Ранги коричневый дигам дошт, Духтаро, гилодана санг, сангош дам гап нестаю, материалош дам гап нест. Аҷоиботи аҷоиботҳо. Тамом шудаи?